Husam Beats. نگاهی گرمیت دادوی مبینم تبسم نگاهی من دا قرار рашк айра ҳамуса ма дӯстдошта наметонам ҳо рашкам зиёда ирамола киртаи дароз надора фоида касе бинатара ғайри ма гӯё мара балозад маем ишқи та зебосанам катаи дил мазаб хароби бемускл неки барои та хулиган касе безеб нигоҳ канам мерава накдаун та мада шиносне арусам немешаи занам очаи бачам келини очам шавҳарат манам рухи моҳи та ҷилои офтоби сӯзон маем шоҳи ишқи ҷаҳон даста та дастам расам қади та дарахти бед миёна чун химча муҳита замина мерова зебоги хошам ниҷата зебосанами ма принц да одношени репи маты да туфа с днём рождения зебосанами ма духтари қадима кокел пешиба нигоҳсани ма да дил да орузу фақат ишқу ма хости дили ты дарди дил нобуд зебосанами ма духтари қадима кокел пешиба нигоҳсани ма да дил да орузу фақат ишқу ма хости дили ты дарди дил нобуд соати ғамшикана бия вақти хушбахтиму нафаси сар накаш гармаи дилиму кулбаи ошиқонему меросияи маҷнуну во нарасидан мо расем ҷигарҳу нашава хун да дили як тапиш чӣ даври сарнавиш бӯи тыра ба қимати дунё намекунам малиш раҳ мегарди гӯё модели ты да нью-ера топ 2018 принсесса сохтай карьера ма хаёл не орзуҳотам бозӣ накардаи сиётам рашки ма шамоле ки бӯи тыра мепарона ҳарчанде бӯи мӯи ты да димоғи ман мемонад ты бе макияж хушрӯӣ барои ман да зеби ты нест публикатсия инстаграм да зебогӣ зебосанам мезебем бо ҳам ишқи аввали ты фирка ай ҳамадан зебосанами ма духтари қадима кокел пешиба нигоҳсани ма да дил да орузу фақат ишқу